бо ташаббуси мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Темурмалик ва Федератсияи гӯштингирии Тоҷикистон дар ҷамоати деҳоти Кангурт мусобиқаи гӯштини миллӣ гӯштингирӣ баргузор гардид. Дар чорабинӣ беҳтарин варзишгарони кишвар ва ҳамзамон гӯштингирон аз Ҷумҳурии Узбекистон ва Федератсияи Россия байни ҳам сабқат намуданд. Тазаккур бояд дод, ки мусобиқа тибқи қоидаҳои муқаррар намудаи Федератсияи миллии гӯштингирии Ҷумҳурии Тоҷикистон гузаронида шуд. Нахуст рақобатҳо миёни наврасону ҷавонон доир шуда беҳтаринҳо бо тӯҳфаҳои арзишманд сарфароз гардиданд. Сипас барои се шоҳҷоиза паҳлавонони номдори кишвар инчунин варзишгарон аз Федератсияи Русия Узбекистон мубориза бурданд. Барои шоҳҷоизаи якум Шерали Ҷураев аз Узбекистон варзишгари тоҷик Шариф Назриевро шикаст дод. Дар рақобат барои шоҳҷоизаи дуюм варзишгари шинохтаи кишвар Шодмон Ризоев бо паҳлавони рус Ибрагим нерӯсанҷида бо нишон додани маҳорати баланд ғолибият ба даст овард ва мухлисони худро шод намуд. Шакармамад Мирмамадов бо Дадахон Қурбоналиев барои шоҳҷоизаи сеюм нерӯсанҷид. Ин нерӯсанҷӣ маҷрои шадид касб карда билохира ба суди Шакармамади сангинвазн ба анҷом расид. Дар фазои тантанавӣ тӯҳфаҳо ба соҳибонашон тақдим гардида, ҳамакнун корвони гӯштингирӣ роҳашро ба дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ идома дод. پیروزی یارتان، ظفر